салом ба ҳама. дар ин видео аз бозии Magic World пулмона мегирем. силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. бозиро мекушоем ва мебинем ки дар балансмон чанд қа пул ҳастем, минималкара кор кардагӣ ҳастем ё ки пул кор кардагӣ нестем. дар баланси ма бошад $2.39 ва минималкаша кор кардагӣ, минималкаш бошад 0.35 USDT. пеш аз пуломона гирифтан камтар дар бораи бозӣ гап мезанем ки чӣ хел дар ҳамин бозӣ танга кор карда мешавад ва тангара ба пули ҳақиқӣ алиш карда мешавад. барои бозӣ кардан играта зер мекунем. дар ҷа бошад мо бояд ки ба воситаи ҳамин ҳарфҳо мо бояд ном биёвем. мисол сен вайна ман номи якумша ёфтам сен ва ҳамин хел диюм номша меёвем. бозӣ мекунем, танга кор мекунем ва тангара метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. ва шумо метавонед бозӣ ҳам накунед, просто бозиро мекушоед, телефонро дар ягон ҷо мемонед, телефон худаш ба таври автоматӣ ба шумо танга кор мекунад ва тангара метавонед ба пули ҳақиқӣ алиш кунед. аз тарафи дасти рост угли боло ман маҳкам мекунам иҷара ва ҷа поёнда вихӯда зер мекунам. ҳозир ман ягон сум набаридам. агар дар зер мекунем, мебуроем ай бозӣ, меоем менюи бозида ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти чап угли поён дуюм значок, инҷа значоки кашлока интихоб мекунем ва дар ҷа боша поёнда вивестира зер мекунем. дар боло баланси моро нишон десай. дар баланси ма бошад ҳозир $2.39 ҳастай. поёнашда боша нишон дага ки 10,000 тангаш 0.01 USDT мешавад. поёнтар да боша нишон додага ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payer, Hedera, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидесем метавонем пуломона бигирем. ма пулома дар Payer кашлок мегирам. дар Payer боша минималкаш 0.35 USDT. 0.35 USDT 3.4 сомони хидмат мешавад. Payer-ро интихоб мекунем. поёнда боша подтвердита зер мекунем. ҷое ки номер шод нависага дар ҳамин ҷо поёнашда рақами кашлокмона менависем ва ҷое ки сума USDT нависондага чанд қадар пуле ки кор кардагӣ менависем. подтвердита зер мекунем. пул дар баланси мо мегзарад. ай бозӣ мебуроем ва Payer кашлока мекушоем. дар Payer кашлок ҳозир дар баланси ма $2532.17 ҳастай. аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин рақами кашлокмона. рақами кашлокмона копироват мекунем. рақами кашлокмона копироват кардем, бо меоем дар бозимон. ҷое ки номер шод нависондага дар поёнаш ҳаминҷа рақами кашлокмона ставид мекунем. ман ҳозир $2.39 кор кардагем. ман ҳаминҷа мехоҳам ки $2 бигирам. барои ҳамин дар ҷа рақами дра менависам ва подтвердита зер мекунам. як бори дига подтвердита зер мекунем. дар ин ҷа мо дар сообщение омадеса ва мехонем сообщениеро ки чӣ гуфтагиай. пожалуйста подтвердите свою личность ва як бори дига подтвердита зер мекунем. дар ин ҷа мо бояд ки селфи камера бигирем. худмона бо воситаи селфи сурат бигирем, баъд пул дар балансмон мегзарад. включит камера зер мекунем, селфи сурат мегирем, тамом пул дар балансмон мегзарад. тамом ман верификатсияро гузаштам ва $2 дар баланси ма дар кашлоки Payer гузарондам ва инҷа поёнашда нависага ки поздравляем, вы успешно ввели эту сумму на свой счет, вы получаете его в течение 3 дней. инҷа моро гуфтесай ки 3 рӯз ждат мекунем, баъд пул дар баланстон мегзарад. не ки мо 3 рӯз ждат намекунем, 3 ё ки 5 дақиқа ждат мекунем, пул дар балансмон мегзарад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара, меоем менюи бозида. вайна дар баланси ма $2.39 буд. $2 гирифтем, 39 центаш дар баланси мо монд. биё проверка мекунем кашлоки Payer кани пул дар баланси мо гузаштагӣ ҳаста ё ки гузаштагӣ нестай. мебуроем ай бозӣ ва кашлоки Payer мекушоем. дар кашлоки Payer ҳозирам дар баланси ма $2532.17 моли нагузаштай. барое ки бифаҳмем ки гузашта ё ки нагузаштай, кашлокмона як бор обновид мекунем. болош мекунем, поёнаш мекунем, кашлок обновид мешавад. вайна кашлоки мо обновид шид. баланси ма $2712.86 шид. биё мебинем кани чанд қадар пул дар баланси мо гузаштае ва чанд қадар комиссия гирифтае. аз тарафи дасти рост угли поён историяро интихоб мекунем ва мо $2 гузарондем, $1.88 гузаштаг. 12 цент комиссия гирифтай. пул да мо гузаштаи 9 октябр 2024 соати 6:29. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.